ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо Хайдаров ТГ. Бо шумо ҳастам ман Ҷамъахон. Чӣ хеле ки медонен уже аллакай дар тикток батл гости қабул кардан маҳкам шид, админӣ шид. бисёриҳо амира мехостанд ки батл админӣ шава, батл админӣ шава. Ин аллакай ба орзуатон расидем ва баъзе блогерое ки популярян ба фикри ман буда жал кашидак. барои ҳамин қадар бачаҳко айспас ай пай кор бошен, тикток ай парте накод ва пешак ҳаракат кунем бачаҳко. Дигар тикток батл админӣ шид. чӣ қадр метонен ай пай корбортон шавен. тамом мумкин ҳуй шава, мумкин ҳуй нашава. И аллакай маълум нестай. Медонен ай чӣ сабабай, намедонам ма. мумкин ай сабабое ки уже аллакай ядрӯзи охир дар ҳар як хабарҳо шинайдаста, мумкин ай ҳисоб боша, мумкин ё ки ягон ҳисоби дигар боша. намедонам. не ки ай байн рафт тикток. бачаҳко ҳама каса ба пеш бигена барен ай пай корбортон шин.